Салом алейкум бародаро. Ами баличкои мотоциклои спортивни, ина мотоцикл ята ҳастай Айросия омадагиай нав 250 кубаи моториш ята свечай спортивни айна ози нишонш метем ака ягон чиш проблема надора ягон та ҳамин нахадуя мешини ҳайка лелнабод мерай душанбе мерай любой ҷо бизан бира тамом ягон хеле айб надора ҳами як по мемонӣ ҳамуҷош камтарак хеле хамидагиай ҷои ҳамиҷаш меличофшна инам тари чиш мондагием айдаст зада будем инамира алиш мекунӣ тамом дига ягон итари ҷои алиш яъни ҷои вай надора ино ҳозир нишон метем пробекоша то ҳама ҷоша тамошо ку ягон проблема надора я заводит кукани я газ бите кани я газ бите ина диден кадомира маъқулай корочи харидори аниқ боша нархиш 15000 бо муомила дора ина кайф кадоме ки кайф дора овози баланда я газ бите барои балечико бо ина короче мотоцикла ҷимбонда аста мотор 250 куба пробегшан оз нишон метим рақамҳоро дар рӯи экран мемону ина занг зане савдо куне суроға вилояти хатлон ноҳияи дӯстӣ эшпек саттор нури бахш